ватан ҳарфе ки барои ҳар як инсон муқаддас аст. сулҳу оромии имрӯзи мо самараи ҷасорату бедории ҳомиёни ин сарзамин аст. субҳ дар тоҷикистон ҳамеша ором оғоз меёбад. офтоб аз пушти кӯҳҳои сарбафалак тулӯъ мекунад. кӯдакон бо лабони пур аз табассум ба сӯи мактаб мераванд. тамоми гӯшаву канори мамлакат ором аст, аммо кам касе меандешад ин оромӣ чӣ гуна ҳифз мешавад. кӣ шабҳо бедор меистад, кӣ сармою гармо, барфу боронро таҳаммул мекунад, кӣ марзҳои муқаддаси ватанро посбонӣ мекунад. аммо ин оромӣ муҳофиз дорад. онҳое ки шабро бедор мегузаронанду марзро посбонӣ мекунанд ва номи муқаддаси ватанро болотар аз ҷони худ медонанд. афсарону сарбозони тоҷик ҳомиёни сулҳу суботанд. дар ин ҷода афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон рисолати бузургро бар дӯш доранд. ҳар як ҷавоне ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мепайвандад, на танҳо хизмати ҳарбиро адо мекунад, балки ба марҳилаи нави камолоти шахсӣ ворид мегардад. дар ин ҷо ҷавон дарк мекунад ки озодиву оромии ҳаррӯзи мо осон ба даст наомадааст ва барои ҳифзи он масъулияти бузург бар дӯши ҳар яки мост. қувваҳои мусаллаҳ дар давраи ҳасоси таърихи навини кишвар таъсис ёфта ба яке аз пояҳои устувори давлатдорӣ табдил ёфтааст. дар замоне ки кишвари тоза истиқлоли мо ба такягоҳи ваҳдату субот ниёз дошт, фарзандони далери ватан ба ҳифзи марзу бум ва таъмини амният бархостанд. онҳо бо ҷасорат ва фидокорӣ исбот карданд ки ҳимояи ватан қарзи муқаддаси шаҳрвандист. барномаи имрӯзаи мо ба онҳое бахшида шудааст ки бо ифтихор либоси низомиро ба бар мекунанд ва бо шарафу номуси баланд хизмати ватанро адо менамоянд. ба онҳое ки дар сармою гармӣ, дар кӯҳистону саҳроҳо марзу буми кишварро пос медоранд. ба онҳое ки оромии мардумро аз амнияти худ болотар медонанд. зеро хизматчии ҳарбӣ будан маънои масъулият дар назди таърих ва наслҳои ояндаро дорад. ин интихоби роҳи шараф аст, роҳе ки бо садоқат, ҷасорат ва муҳаббати самимӣ ба ватан равшан мегардад. имрӯз мо дар фазои сулҳу оромӣ зиндагӣ мекунем, зери осмони софу парчами парафшони тоҷикистони азиз. аммо ин оромӣ худ ба худ ба даст наомадааст. онро фарзандони далеру шуҷои ватан, сарбозону афсарони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифз мекунанд. шумо барномаи мактаби мардонагиро тамошо доред. барномае ки ба ифтихори 33-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия шудааст. қувваҳои мусаллаҳ дар ҳама давру замон барои ҳар кишвар яке аз рамзҳои соҳибистиқлолӣ ва кафили бехатариву таъминкунандаи ҳаёти осоиштаи мардум ба ҳисоб меравад. пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯи боэътимоди дифоӣ ниёз дошт. ҳамин тавр қувваҳои мусаллаҳи худро таъсис дода, оромиву осудагӣ ва амнияти кишварро фароҳам овард. қувваҳои мусаллаҳ вазифаи бузурги мудофиавӣ буда, меҳру муҳаббати фарзандро нисбат ба ватан модар боз ҳам бештар мекунад ва ба онҳо дасти зиндагиву ҷавонмардиро меомӯзад. вазифаи асосии сарҳадмоно ҳифзи боэътимоди сарҳади давлатӣ мебошад ки мо бояд кадрҳои яъне ки захирое ки мо омода мекунем дар мактаби мазкур баъдан сафарбар мекунем баъди хатми курсҳо яъне ки тибқи барномаи таълимӣ таҳсил гардида вақти сафарбар мекунем кадрои омода кардаи мо ҳам аз лиҳози дониш, ҳам малакаи касбӣ, ҳам ҳолати рӯҳӣ равонӣ, ҳам маънавӣ омода мешаванд ва баъдан дар сарҳади давлатӣ хизмати худро пеш мебаранд. яке аз мақсадҳои асосии сарҳадмонони ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан хизматчиёни ҳарбии қушунони сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аслан бигирем агар роҳ надодан ба тағйири ғайриқонунии сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ҳифзи таомати арзӣ. дар хотир бояд дошт ки тақдири миллат, ободиву осудагӣ ва ҳифзи ин марзу бум аз ҳар сокини кишвар, аз далериву шуҷоатии онҳо вобастагӣ амиқ дорад. аз ин рӯ ҳифзи ватану амнияти халқ вазифаи аввалин дараҷаи ҳар яки мост. бо назардошти ин ҳар сол ҷавонони Тоҷикистон бо азму иродаи қавӣ барои адо кардани хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ
раҳсипор гардида содиқона хизмати модар ватанро ба ҷо меоранд. афсарону сарбозони шуҷоу далери ватан, ҳомиёни сулҳу ваҳдати миллӣ, истиқлолу озодӣ ва кафили осоиштагӣ дар ҷомеа мебошанд. маҳз фарзандони содиқу вафодори кишвар барои таҳкими ваҳдати миллӣ ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо аз ҳама хавфу хатарҳо шабунарӯзӣ заҳмат мекашанд. ҳидояту роҳнамоиҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳаки фаъолияти ҳар афсару сарбози Тоҷикистони ваҳдатсарову сулҳовар аст. ман худ бо дасти худ қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро таъсис додам. шоҳид будам ки чӣ гуна афсарону сарбозони шуҷои ватан ки на он қадар мактабу дарси матонат гузашта буданд, содиқона барои имрӯзи мои шумо ояндаи давлату миллати тоҷик ҷонисорӣ карданд. маркази таълимии пойтахт барои омодасозии мутахассисони хурди ҳайати сарбозону афсарон ва бозомӯзии ҳайати шахсӣ ба сатҳи роҳбарии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадӣ аз рӯи ихтисосҳои гуногун кадрҳои низомӣ аз ҷумла минаҷӯён, алоқачиён, кинологҳо, ронандаҳо, нишонзанҳо, дастурдиҳандагони тиббӣ ва тирандозон аз ҳисоби сарбозони навдаъватшуда омода карда мешаванд. бо мақсади дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани дарсҳои назариявию амалӣ дар марказ шароити зарурӣ муҳайё гардидааст. раванди омӯзиш дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадӣ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосири таълимӣ ба роҳ монда шуда, ба кадрҳои ҷавон донишҳои замони муосир дар сатҳи баланд омӯзонида мешавад. мактаби бозомӯзии кадрҳои маркази таълимии пойтахт соли 2020 аз ҷониби пешвои муаззами миллат ифтитоҳ гардида, аслан вазифаи асосии мактаб аз омода сохтани кадрҳо, яъне ки дар мадди аввал таъмин намудани захираҳои ҷузву томои қушунҳои сарҳадӣ мебошад. баъдан дар заминаи мактаби бозомӯзии кадрҳои маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадӣ мо дар муддати 3 моҳ аз рӯи барномаи таълимӣ курси 3 моҳаи омода намудани прапорщикҳо барои ҷузву томои қушунҳои сарҳадӣ, баъдан курси 45-рӯзаи омода намудани сардорои дидбонгоҳи сарҳадӣ, курси 3 моҳаи тайёрии мутахассисони мақоми назорати сарҳадӣ барои баъдан дар гузаргоҳи сарҳади давлатӣ фаъолият намудан машғул мебошад. дар майдонҳои тактикӣ нуқтаҳои махсуси барномаҳои таълимӣ бо ҷалби ҳайати шахсӣ, техникаю таҷҳизоти зарурӣ ва сагҳои хизматӣ ба роҳ монда мешавад. аз ҷумла омодагии ҷангии сарҳадбонон зимни амалиёти дастгирнамоӣ ва ё безараргардонии сарҳадшикани қочоқбар омӯзонида мешавад. бояд гуфт ки омодасозии сагҳои хизматӣ ва кинологҳо аз ҷумлаи ихтисосҳое мебошанд ки дар маркази таълимӣ тайёр карда мешавад. маврид ба ёдоварист ки қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон дар шароити басо сангини солҳои аввали истиқлоли давлатии кишвар бе заминаи моддию техникӣ таъсис ёфт. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, заминаи моддию техникии қушунҳои сарҳадӣ мукаммал шуда, рӯз то рӯз фаъолияти хизматӣ ва шароити маишии афсарону сарбозон ки шабонарӯзӣ хатти марзи давлатиро ҳимоя менамоянд беҳтару хубтар мегардад. пеш аз ҳама кадрҳои миллиро ки ҳисси баланди миллӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ, иродаи қавӣ доранд, тарбия кардан амон дар кор. бе кадрҳои баландихтисос қувваҳои мусаллаҳи мамлакат рушд намекунад, инкишоф намеёбад, пеш намеравад.
ин аст ки имрӯз қушунҳои сарҳадӣ ҳамчун такягоҳи боэътимоди давлат ташаккул ёфта дар сафи пеши ҳимояи сулҳу суботи сартосарӣ, мубориза бар зидди қошоқбарон, пешгирии убури хатти сарҳадии давлатӣ ва дигар омилҳои халалдоркунандаи оромии кишвар қарор доранд. бо дар назардошти фароҳам намудани шароити мусоиди хизматию маишӣ, марзбонони матиниродаи тоҷик нерӯву тавони тоза гирифта дар таъмини амнияти осоиштагии ҷомеа дар хатти марзи давлатӣ бо ҳушёриву зиракӣ адои хизмат менамоянд. имрӯзҳо дар ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ дар баробари мардон, занону бонувон низ содиқонаю софдилона фаъолияти босамар доранд, ки ин намунаи баланди шуҷоату шарафмандӣ ва нангу номуси ватандорӣ мебошад. чанд соли охир вақте ки мо шунавандагоне ки дар ин ҷо ба таҳсил фаро гирифта мешаванд, бисёртар дар як сол ду маротиба аз ҳисоби шаҳрвандӣ, яъне ҷинси зан барои курси таҳрiri мутахассисони мақоми назорат сарҳадӣ, аз ҳисоби эҳтиёти қувваи мусаллаҳ, яъне ки ҷинси мард, баъдан аз ҳисоби афсарону пурабшикони ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ ба курси семояи таҳрiri мутахассисони мақоми назорат сарҳадӣ фаро гирифта мешаванд. тӯли як моҳ мешавад ки ба курси кӯтоҳмуддати пойтахт таҳсил менамоям. пас аз 2 моҳ ман таҳсили худро ба охир расонида рутбаи ҳарбиямро гирифта ба сафи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият менамоям. аз ҷумла дар бинои таълимӣ ки дорои 20 синфхонаи барҳавои дарсӣ мебошад, мутахассисони соҳа бо истифода аз технологияи пешрафта ба курсантон ва дигар шунавандагон дар баробари омӯзиши барномаҳои таълимии ҳарбӣ забонҳои хориҷӣ аз қабили русӣ, англисӣ ва чиниро меомӯзанд. мо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ва дар партави сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ва ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон адои хизмат намуда ва дар шароитҳои муосири таълимӣ ба курсантон барои касби интихоб намудаашон машғулиятҳо мегузаронем. бо назардошти дар роҳияи ҳарбӣ ватандӯстӣ тарбия намудани сарбозону курсантон дар маркази таълимии пойтахт осорхона бо номи толори сабақи ватандорӣ ташкил карда шудааст, ки онҳо метавонанд ҳангоми фориғ аз машғулиятҳо аз тариқи ташаккули қушунҳои сарҳадӣ ва корнамоиҳои фарзандони фарзонаи миллат воқиф гарданд. тамоми иншооти маркази таълимӣ дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани савияи донишу малака, омодагии ҳарбӣ, роҳияи сарбозӣ ва ҳисси худшиносию ватанпарастии муҳофизони сарҳад бунёд гардида бо муосиртарин таҷҳизоти таълимию хизмати марзбонӣ таъмин мебошад. хизматчии ҳарбӣ будан танҳо либоси низомӣ ба бар намудану сило ба даст гирифтан нест, балки мактаби мардонагӣ, виҷдони пок ва садоқат ба ватан аст. инҷо ҷавонписар ба марди ҳақиқӣ табдил меёбад. инҷо ирода обутоб ёфта муҳаббат ба ватан маънии аслӣ пайдо мекунад. имрӯз қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон нерӯи касбӣ ва муосир аст. дар майдонҳои тамринӣ қадамҳои устувори сарбозон танин садо медиҳад. дар қисмҳои низомии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар тирпарони дақиқӣ, ҳар тамрин омодагӣ ва ҳар рӯз як қадам ба сӯи камолот мебошад. имрӯзҳо ҷавонони кишвар бо ҳисси баланди ифтихор ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мепайванданд. онҳо дарк мекунанд, ки хизмат ба ватан қарзи муқаддас ва шарафи бузург аст. мактаби ҳарбии онҳоро ба шахсиятҳои устувор, масъулиятшинос ва ватандӯст табдил медиҳад. аммо қудрати артиши миллӣ пеш аз ҳама дар рӯҳия ва ахлоқи хизматчиёни он таҷассум меёбад. сарбозе ки бо эҳсоси баланди масъулият хизмат мекунад, беҳтарин сипари давлат аст.
ӯ медонад ки миллат ба садоқат ва ҳушёрияш эътимод дорад. дар баробари ин нақши афсарону фармондеҳон низ муҳим аст. онҳо на танҳо роҳбар, балки мураббӣ ва намунаи ибрат барои сарбозонанд. маҳз тавассути роҳнамоиҳои онҳо ҷавонон арзиши интизом, эҳтиром ба қонун ва муҳаббат ба ватанро амиқ дарк менамоянд. 23 феврал дар таърихи навини давлатдории тоҷикон рӯзи муҳиму тақдирсоз аст. маҳз 33 сол қабл дар ҳамин рӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфтаанд. солҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ осон набуданд, аммо иродаи шикастнопазиру қавии сарбозон ва афсарони тоҷик артишро бо нерӯ тақвиз дод. дар солҳои барои кишвар душвору артиши миллӣ ба сипари боэътимоди давлат табдил ёфт. имрӯз сарбозону афсарони далери ватан на танҳо марзҳоро ҳимоя мекунанд, балки сулҳу ваҳдатро пойдор нигоҳ медоранд. имрӯз қувваҳои мусаллаҳ бо техникаи муосир ва мутахассисони соҳибкасб омодаи ҳифзи ҳар зарра хоки ватан мебошанд. бале, дар сафи артиш ҷавонписар ба марди ҳақиқӣ табдил меёбад. далер, масъул ва содиқ ба савганди ҳарбӣ. маҳз ҳамин фарзандони шуҷоъу сипари боэътимоди давлату миллатанд. бо чунин сарбозон фардои ватан амн ва дурахшон аст. дар сафи қувваҳои мусаллаҳ сарбозон танҳо машқи низомӣ намегузаранд, балки масъулият меомӯзанд. барои ҳар амал, барои ҳар қадам интизомро меомӯзанд, то дар ҳар шароит устувор бошанд. дӯстиро меомӯзанд, дӯстие ки дар лаҳзаҳои мушкил санҷида мешавад. ва аз ҳама муҳим муҳаббат ба ватанро меомӯзанд. муҳаббате ки онҳоро водор месозад шабзиндадорӣ кунанд, посбонӣ намоянд ва оромии мардумро ҳамин ҷо ҷавонписари оддӣ ба ҳомии миллат табдил меёбад. зеро хизмати ҳарбӣ на танҳо вазифа, балки шарафи бузург аст. афсар дар мадди аввал бояд интизом дошта бошад, рӯҳан солим бошад ва баъдан дониши хуб, ҳам дониши назаравӣ, ҳам малакаи касбии баланд дошта бошад. сарҳадбонеро мегӯянд ки дар маҳале ки адои хизмат мекунад, ӯ бояд ҳам маҳали адои хизмат урф одатҳои ҳамон маҳалла нағз бидонад, таърихи маҳал, баъд таърихи урфу одатҳои давлати ҳамҳудудро низ бояд нағз бидонад. анамун афсари қушуни сайдӣ ки ҳамин хислатҳои яъне ки он чизое ки ман номбар кардам агар донад, сарҳадбони ҳақиқӣ бигӯям агар хато намекунад. сарбоз яъне ҳомии ватан, сарбоз яъне ҷонфидоӣ барои ватан, барои миллат аст. сарбоз ин худ муҳофиз баҳри марзу бӯми кишвар, баҳри амният ва суботи миллат хизмат мекунад. маҳз ҳамин фарзандони шуҷоъ сипари боэътимоди давлату миллатанд. бо чунин сарбозон фардои ватан амн ва дурахшон аст. ҷумҳурии Тоҷикистон ин давлати мо аст. ҳар як шаҳрванд, ҳар як ҷавони баномӯз бояд ватану миллату давлати худашро бояд ҳифз ва ҳимоя кунад. ҳеҷ як бегона намеояд давлати моро ҳифз ва ҳимоя кунад. ин вазифа ва қарзи шаҳрвандӣ мо ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. чунин ҷавонмардон ифтихори миллатанд. онҳо оромии ҳар хонадон, амнияти ҳар кӯча ва осмони софи ватанро посбонӣ мекунанд. бо иродаи қавӣ, бо интизоми намунавӣ ва бо муҳаббати беандоза ба Тоҷикистони азиз. ҳар боре ки сарбоз ба посбонӣ мебарояд, ҳар боре ки савганди садоқат ёд мекунад, дар паси қадамҳои устувораш як нерӯи ноаён аст.
дуои хайри модар. шояд силоҳи сарбоз қувват бошад, аммо пуштибони ҳақиқии ӯ муҳаббати модар аст. маҳз ҳамин меҳру дуҳо ба ҷавонмард нерӯ мебахшад, то марзҳоро ҳифз кунад ва осоиштагии мардумро таъмин созад. зеро паси ҳар ҳомии ватан қалби тапандаи як модар меистад. ман хеле хушбахтам, фарзанди ман дар қисми арбӣ хизмат мекунад. шароитҳо ҳама 100% мо миннатдор. муҳаббати модар ва меҳри ватан ду қувватест ки сарбозро нерӯ мебахшад. муҳаббат ба ватан ин на танҳо сухан, ин ҳиссест ки ҳар қадам, ҳар амал ва ҳар савганди сарбозро равшан мекунад. ватан дар дилҳо бо орзуҳои осудаи мардум, бо хобҳои кӯдакон ва бо дуои модарон пайваста аст. ин муҳаббат ба ҷавонон нерӯ мебахшад, то мардонавор хизмат кунанд, оромии мардумро ҳифз намоянд ва бо садоқат ба қувваҳои мусаллаҳ бипайванданд. ҳар сарбоз бо либоси низомӣ на танҳо ҳомии марз аст, балки рамзи муҳаббат ба ватан ва ифтихори миллат мебошад. зеро муҳаббат ба ватан ин нерӯест ки ҳар қалбро устувор, ҳар рӯҳро қавӣ ва ҳар хизматро шарафманд месозад. паймоҳ мебошад ки дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон хизмат намуда истодаам. бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шарту шароитҳо фароҳам оварда шудаанд. ман ваъда медиҳам ки барои ҳифзи марзу буми ватан доимо омода бошам. тоҷикистон кишвари ман, сарзамини камзамин, ту саросар кӯҳсорӣ, ту саросар обшорӣ. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хокат баробар зиндагӣ кардан бас аст. ҳар як ҷавоне ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ мепайвандад, зери парчами давлатӣ қасам ёд мекунад ки ба давлат ва миллат содиқ хоҳад буд. ин лаҳза барои ӯ на танҳо расмиёт, балки оғози роҳи мардонагӣ аст, роҳе ки бо интизом, масъулиятшиносӣ ва муҳаббат ба ватан ҳамроҳ аст. мо сафар дорем бо амри ватан, бо супоришҳои халқи хештан. дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо, аз амонӣ гуфтугӯ дорем мо. имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ниҳоди пурқудрат дар таъмини амнияти миллӣ нақши муҳим дорад. онҳо марзу буми кишварро ҳифз мекунанд, суботи ҷомеа ва якпорчагии давлатро таъмин менамоянд. ин рисолат осон нест. он масъулияти бузург, иродаи қавӣ ва садоқати бепоёнро талаб мекунад. ҳифзи амният, иҷрои фармон, эҳсоси масъулият дар назди таърих ва наслҳои оянда аст. онҳо хуб дарк мекунанд ки истиқлолияти давлатӣ ва суботи кишвар неъмати бебаҳоянд ва барои нигоҳдории он омодагии ҳамешагӣ зарур аст. дар ҷомеаи имрӯза ки ҷаҳон бо таҳдидҳои гуногун рӯбарӯст, нақши қувваҳои мусаллаҳ боз ҳам муҳимтар мегардад. онҳо на танҳо нерӯи мудофиавӣ, балки омили эътимоду итминон барои шаҳрвандонанд. ҳузури онҳо рамзи амният ва суботи кишвар аст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳомии марзҳо ва хонаҳои мардум, рамзи вафо ва ифтихори миллатанд. ҳифзи амният вазифа ва шарафи бузург аст ки ҳар сарбоз ва афсар бо дилу ҷон адо мекунад. зеро тоҷикистони азиз бо ҳамин мардон ва ҷавонони шуҷоъ сарбаланд ва амн хоҳад монд. дар рӯзи қувваҳои мусаллаҳ тамоми кишвар ба афсарону сарбозон ва ба тамоми ҳомиёни ватан ки шабу рӯз хизмати модар ватанро адо мекунанд, арзи сипос мегӯяд. зеро онҳо кафили сулҳ, сипари давлат ва ифтихори миллат ҳастанд.
то даме ки сарбоз бедор аст ватан ором аст, то даме ки артиш ҳаст истиқлол поянда аст ва то даме ки чунин фарзандон дорем тоҷикистон ҷовидон мемонад. баъзан марзбонҳо ба назар мисли одамони оддӣ менамоянд, аммо воқеият ин аст ки онҳо қаҳрамонҳои хомӯш ҳастанд. то вақте ки марзбон бедор аст, мо метавонем бо итминон бигӯем ки сулҳ ва амният дар ҳар гӯшаи кишвар ҳукмфармост. бо шумо будем ровиёни барномаи мактаби мардонагӣ ҳикматлои неъматло, ёсимин элназарзода. 33 солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муборак, ҳамдиёрони азиз!